бо дастгирӣ аз дастуру супоришҳо ва ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба кӯмак намудан ба шахсони ниёзманд ва қишри камбизоати ҷомеа, ятимон, маъюбон, пиронсолон, бепарасторон аз ҷониби Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ба Мактаб-интернати ба номи Эргаш Ямоқови ноҳияи Шаҳритуси вилояти Хатлон кумаки моддӣ расонида шуд. дар ин замина ректори ин муассисаи олии таълимӣ Аҳлиддин Ибодуллозода аз Мактаб-интернати кудакони ятим дидан намуд. Раёсати Донишгоҳ ба ятимони ин Мактаб-интернат кумаки моддии якдафаина аз ҷумла 10 халта картошка, 10 халта пиёз, 50 кг сабзӣ, 100 кг макарон, 50 кг биринҷ, 120 кг равған, сабзавоту мевагиҳо, нӯшокиҳо, 30 кг гӯшт ва анвои мухталифи шириниҳо ва дигар маҳсулот расонида шуд. ҳамзамон дар доираи ташрифи ректори донишгоҳ баҳри ин кудакони ятим хони махсуси идона ороста шуд. Аҳлиддин Ибодуллозода ректори донишгоҳ зимнан изҳор дошт ки дар сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгирӣ ва кӯмак расонидан ба ятимону маъюбон яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб меравад.